салом алейк ба ҳама. имрӯз хостум дар бораи чӣ тавр кушодани канал дар YouTube якчанд бародар хоҳиш карда буд нишон битам. Шахсоне ки надорен дар YouTube канал кушоен, ҳами хелай қатори ма сар кен. боварӣ дорам ки канали шумо ба талаботҳои YouTube ҷавобгӯ мешавад. сар мекунем бародаро, бо диққат тамошо кунед. дохил мешем дар сомонаи YouTube. дар боло ҳастаи кӯ значоки аккаунт анода зер мекунем. рост ба рост садои ғариб нависондаги як сеугол никсини поёни шондаги анамида зер мекунем. баъд дохил мешем рост ба рости аккаунт як плюс ҳастаи ҷамда зер мекунем. вақте ки ҷамда зер кунем иҷазаи коди телефона мепурса. баъд проверка мера анаҷада мепурса электронни почта. мо дар ҷа электронни почта надорем. мо бояд ки ҳамара аввал сар кунем, нол сар кунем. медорем создат аккаунт. ҷа мепурса барои худа қабул ки для себя. дохил мешем для себя. ҷада номи мисол канала менависи ягон чиз. мисол дилхоҳ чизе ки ба шумо маъқул шава ҳамон чиза менависем. мо менависем салом дӯстон. хел давом метем. иҷа моҳ рӯзи таваллудтан мепурсам. мисол хай ман хел қабул мекунам. иҷада баъд мард ё зан қабул мекунем. мужское мисол. баъд давом метем. хел далера зер мекунем. иҷада пешниҳод мекунам. аккаунтҳо ҳаста. ада аккаунт пешниҳод мекунам. мисол кадами ҳамида ага бихоҳӣ ҳамиёра мегирӣ дохил мекунӣ. дачи агар нахоҳӣ используй номер телефон мекунӣ поёнда. ман мисол мегирам нами салом дӯстона. дар болои ҳами зер мекунем. баъд давом дале меҷиқем. анаҷада ягон парол чӣ мекунем барои ки вақте ки дар канал дохил мешем аккаунта ки дохил мекунем баъд парол мепурса. анами парола бародаро ҳатман бояд ки шумо аз ёд бидонед ки тарзи дохил шудани канал анамие асосан амие якум аккаунта баъд и парол логин парол ҳанам меша. мисол ма ҳами хел менависам ҳозир парол. парола менависем. дуруст менависем. иҷа подтвердид мекунем. бихоҳед як скриншотш мекунем барое ки аёд наброя. анаҷада нависондагия мисол ҳами дар бораи ҳама чиз баҷа добавить номер телефон ё ки пропустид мекунед. хубтараш добавить номер телефон кунед барое ки муҳим аст. вақте ки номер телефона ки кади и ҳамаш 100% YouTube да ҷавобгар мешавад. намаҷиқем баъд дале ҷамбоам як дунё чизига нависондагия пешниҳодо кардагия мегӯи ки мо принимаю. давом метӣ. ҳозир бародаро хабар мегирем. канали мо эна салом дӯстон. канале ки ҳозир мо регистратсия кардагием. ами канал меша. ами канал ҳозир тока аккаунта и канал нест. ира канал гуфтан вале наметунем. мисол иҷа бихоҳӣ ки бо номша ҳалаш мекунем. мисол дихоҳ чизе ки хоҳ ҳалаш мекунем. анаҷа дохил мекунем. мечиқем создат канал. ана канали мо аккаунти мо настройка шид хулоса. ана мо бояд ки дар иҷа значок бимонем. баъд дар пушти ҳами канал аст ку баннери канал меган. сурати асосиша алиш кунем баннери канала. дар ҳамин дар ин тараф настройка ку настройкада дохил мекунем. баъд дар боло да сафеди аст ку дар болои сурати
анамида зер мекунем, значокда зер мекунем, ҷа мега стилат фото ёки сурати бози сурат гирифтагӣ ёки хулоса сурати пешина ягон чиз барои значок интихоб мекунӣ, дохил меша ҳамихел. Мисол дилхоҳ сурате ки бихоҳӣ ҳамон суратҳоро дохил мекунӣ, бихоҳӣ бо ҳаллиш мекунӣ, ягон чиз надорад. Мисол ҳамин дилхоҳ сурат интихоб мекунӣ, ҳамихел майда калон интихоб мекунӣ, сахранит меҷиқӣ. ина бародаро, ина канали мо талабот ба ютуб, ба талаботҳои ютуб ҷавобгар шид ҳамаш. Ина мондагие ки диҷада мо видео партоем тамом. Ина мисол видео тарзи видео партофтанҳо боло дар сурати видео ҳастае ку дӯсто. Ҳамида зер мекунем, загрузид видео поёнда мебарад. Касоне ки намедонанд, касоне ки медонанд хай ягон гап нест. Диҷада мисол ҳамин видеоро мехоҳем ки партоем. Видеоро мепартоем, иҷада менесем названи дилхоҳ чи дилхоҳ бихоҳед чизе ки хоҳед иҷа писанеша ҳатман менесед ва хештеги мисол чизошам барои пешрафти канал бояд ки ҳамаша дохил кунем. Иҷа дора ограничить доступ ёки открыть доступ. Вақте кадоми шади хулоса бихоҳен, аввал бихоҳен ограничить доступ партоен, баъд открыть доступ кунем. Мо ози ограничить доступ мепартом, меҷиқи загрузита. Хулоса загрузит мешава ози видео. ина аккаунт сабшин омад ки ҳо аммо хел канал дар ютуб регистратсия кардан. ина видео ки пафтезем ҳозир отработка мешавад тараф ютуб. ина дар электрони почта ҳамихел сабшин меояд ки ҳамихел номер хати канал сохтагӣ мегӯяд. дар электрони почта ҳамихел сабшини меояд. мисол медурем як бори дига дар канал мебинем ки оё видеои мо мисол ина видео туғри шид, ина видео гузашт. ина ҳамин қадаре бародаро, канал сохтан қадар қин нест. мисол бихоҳи алиш кардани аккаунт хулоса дигар бошад, дар дигар видео мефаҳмонам ва баннер ҳам чӣ тавр мемонӣ ӯшам дар видеои оянда мефаҳмонам. ягон кори қин нест. хулоса боқӣ тансиҳату хунобод бошед. касоне касида ки маъқул шид навор лайка дариқ надорен. хайр дӯстони азиз.